ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне Нокаут.г қарор дорем ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони UFC, реаксияи ҷанговарон оиди ҷанги Жозе Алдо, суханҳои Рафаэл Физиев ва суханони гуфтаи Дана Вайт оиди Ҳамза Чимаев гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зер карда чой кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. Рафтем. дӯстон, пеш аз саршавии видеоролик мехоҳам ба диққати шумо расонам ки дар айни ҳол ягон нафаре нест ки Инстаграм надошта бошад. Ҳамаи мо шумо Инстаграм дорем. Ай шумо хоҳиш мекунем ки ба Инстаграм мо обуна шавен, чунки мо хабарҳои ҷолиба аввал дар уҷа пешкаш мекунем. Баъд аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи Инстаграм дар описанияи видео. сар мекунем ай турнири бениҳоят зебо ва олии шаби гузашта. ҷанговари рейтингии вазни сабуки ташкилоти UFC Рафаэл Физиев дар раунди сеюм рақиби худ Бред Ридделро бо як усули бениҳоят зебо ва олӣ, яъне тобиши зарба бо пой ба сар зад, ки Бред Риддел ба замин ғалтид. Аммо ин гуна анҷоми муҳорибаро Рафаэл он қадар хурсанд накард. суханҳои баъди ҷангии Рафаэлро гӯш мекунем. ман худамро хуб ҳис мекунам. боз чӣ гӯям? Намедонам. ғамгинам ё хушбахт, аммо ҳамчунин боз ғамгинам. намедонам ман чӣ ҳис карда истодам. бешубҳа ман аз ӯ як ҷанги мушкилро интизор будам. ман ҳеҷ гоҳ ба нокаут фиристодани рақибро фикр намекунам. ҳаракат намекунам ки инро ба номи худ сабт кунам. ман ҳеҷ гоҳ пеш аз ҷанг ба ин бовар надорам. ман интизор будам ки ӯ зарари худро бар ман мерасонад. имрӯз ман ба кӯшонаи худ даромадам ва ҳаракат кардам ки барои худ чизе бипазам. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда Рафаэл Физиев касеро ба ҷанг даъват накард ва нақшаҳои ояндаи худро ошкор накард. суханҳои Рафаэл Физиев оиди нақшаҳои оянда. нақшаи ояндаи ман ин 17 соата пароз ба Таиланд мебошад ва ин ҳам бошад аз Сингапур ва баъд аз он ҷо ба Таиланд пароз кардан аст. ғайр аз ин дар турнири UFC Vegas 44 набарди асосӣ миёни Жозе Алдо ва Роб Фонт сурат гирифт ки дар ин муҳориба бо қарори яковозаи доварон ғалабаро Жозе Алдо ба даст овард. пас аз муҳориба якчанд ҷанговарони шинохтаи UFC дар шабакаи иҷтимоии Twitter Жозе Алдоро табрик намуданд. Пётр Ян менависад: подшоҳи Рио, табрик мекунем. Жозе Алдо: ман ба ҳама гуфтам ки баъд аз набарди мо ӯ ҳамаро дар дивизиони мо мезанад. Кап Свансон: ту чӣ гуна нобиға ҳастӣ? Жозе Алдо: Макс Холлоуей: подшоҳи Рио, нобиға дар ҳама ҳолат, табрик мекунам, чемп. Даниэл Кармие: ин мард подшоҳи Рио аст. Жозе Алдо: чӣ гуна набард, гуштинги мушкил ва бо дили вазнин аз тарафи Роб Фонт. Али Абделазиз: Жозе Алдо имрӯз хуб менамояд, табрик бародар. Дилан Денис: Алдо монстр. Дерек Брансон: ман ба муқобили ӯ ҳеҷ касро намегузорам. маро ташвиш намедиҳад ӯ бо Нгану ҷанг мекунад ё не. ҷамъи $8000. ӯ писари ман аст. Майкл Чендлер: дар ин бора худи ҳозир гап мезанам. дар оянда Физиев чемпион мешавад. ҳамчунин биёяд аз он роҳат кунем ки мо нобиғаи зиндаро дида истодаем ва ин қатора ба пеш рафтанро идома медиҳад. подшоҳи Рио. албатта Жозе Алдо дар ҳақиқат подшоҳи Рио аст. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. президенти ташкилоти UFC Дана Вайт дар бораи Ҳамза Чимаев ба суханони гуфтаи Ней Диаз ҷавоби худро дод. суханони Дана Вайт оиди Ҳамза Чимаев: гӯш кунен, Ҳамза кушандаи ҳақиқие, ӯ ба пуррагӣ мисли ваҳшие ва ман ягон касро барои ҷанг накардан бо Ҳамза Чимаев гунаҳгор намеҳисобам. ҳама ҷанговароне ки дар ташкилоти мо қарор доранд барои дар ин ҷо будан арзанда мебошанд ва ҳамчунин дар ин ҷо мо ҷанговари навкор надорем. танҳо ҷанговарони маҳоратдор ва маҳорати камтардор вуҷуд дорад. Ҳамза аз он ҷанговароне мебошад ки новобаста бо кӣ, дар куҷо, дар ҳама дараҷаҳои вазнӣ ва дар муддати кӯтоҳ ба ҷанг кардан омода аст. агар барои ӯ муҳориба бошад, ӯ ҳамеша дар кор аст. пас аз ин суханҳо Нил Мегни ба гуфтаҳои босси UFC чунин ҷавоб дод: танҳо ба ман бигӯед, кай ва дар куҷо, босс. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки президенти UFC Дана Вайт ба бемории коронавирус гирифтор шуда буд ва дирӯз турнири Вегасро ӯ дар хонааш тамошо кард. хуб дӯстон, турнири UFC Вегасро кӣ тамошо кард? кадом ҷанг ба шумо писанд омад? фикротонро дар комментария нависен. камтар фаъол бошен. мо барои шумо фақат ҳаракат мекунем. агар шумо ҷангҳои турнири дишабара тамошо накарда бошен, дар телеграми мо даромада тамошо карда метонен. ссилкаи телеграм дар описанияи видео ҳаст. ба шабакаи мо обуна шавен. лайкҳои худро барои меҳнатҳои мо дареғ надорен ва доимо бо шабакаи Нокаут.g бошен. чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр.